мағозаи фурӯшие ки метавонед харидорӣ карда дилхоҳ намуд бизнесро дар ин ҷо шурӯъ кунед ки дар ин кор ба шумо соҳиби ин мағоза кӯмаки худашонро мерасонанд. мағоза дар Мардон қарор дорад. Якум ошёнаи бинои новостройка дар назди мактаб ва садиқ минтақаи Серодам навормона шурӯъ мекунем. ассалому алайкум. мағозаи фурӯшии имрӯзамон дар Мардон ҷойгир мебошад. ин ҷо чораҳаи Мардон ва рост роҳ ба сӯи 46 микрорайон, аз ин тараф дӯстӣ ва политехнику. мағозаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёри бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ. дар қафои ин бино мана ҳамин садиқ асту болотар мактаб. мағозаи фурӯшии имрӯзамон дар якум ошёнаи бинои новостройка ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, мана ҳамин трезаҳояш мебошад. агар шумо хоҳиш дошта бошед, соҳиби ин мағоза дар ҳамин пули мағоза дар ин ҷо як дар сохта ба шумо месупорад. мағоза дар бинои баланд ошёна ҷойгир мебошад. 16 этаж мардум зиндагӣ дорад ва марҳамат худи мағозаи фурӯшӣ. дар ин ҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом, кладовка, ошхона ва 3 ҳуҷра. дӯстони азиз, мағозаи фурӯшии имрӯзамон дар умум иборат аз 76 метри квадратӣ мебошад. дӯстони азиз, кадом проекте ки ба шумо лозим аст, ба соҳиби мағоза мегӯед, ба шумо тайёр карда метиҳанд. мо чиро дар назар дорем? мо дар назар дорем перегородкои ҳамин мағозаро. яъне шумо мехоҳед мисол стоматология кунед, ё ин ки мағоза, маркази тиб, барбершоп, ё ин ки дигар намуд дилхоҳ тиҷорат, пас ба соҳиби мағоза мегӯед ба шумо ҳамон намуд тиҷоратро перегородкаша ба ҳамун тиҷорат туғурӣ карда месупоранд. чӣ хеле ки ба шумо маъқул аст. дӯстони азиз, просто нақшаша метиҳед, ба шумо тайёр карда месупоранд. ҳамин кор дар ҳамон нарх дохил аст. нархи мағоза бошад $2500 сари 1 метри квадратӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби мағоза дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Dom TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.